Чорабинии тантанавӣ бахшида ба Рӯзи матбуоти тоҷик дар Театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ аҳли қалам ва намояндагони васоити ахбори оммаи кишварро ба ҳам овард. Қабл аз оғози чорабинии тантанавӣ дар даромадгоҳи театр меҳмонон аз намоиши адабиёти тозанашр, рӯзномаву маҷалла ва дигар матбуоти ватанӣ, ки аксарият дар замони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзи ҳастӣ намуданд, дидан карданд. Бояд гуфт, ки давлати соҳибистиқлоли мо барои пайдо шудани воситаҳои ахбори оммаи чопӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. Ин намоиш рушди соҳаи китобдорӣ ва воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриро ва дар умум матбуоти миллиро нишон медод. Имрӯз дар фазои иттилоотии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳам матбуоти рақамӣ, ҳам матбуоти чопӣ хуб ба роҳ монда шудааст, 239 маҷалла, 186 рӯзнома, рӯзномаҳои матбуоти даврӣ ба нашр мерасанд ва аз ин фисади зиёдаш матбуоти мустақил мебошад, ки дар ҳифзу ҳимояти манфиатҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангӣ иштирок доранд. Ва итминони комил дорем, ки чун пешин ва чун гузашта ҳамеша матбуоти даврӣ, расонаҳои иттилоотӣ, шабакаҳои иттилоотӣ барои пешрафти ҷомеа ва ҳифзу ҳимояти арзишҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангии Тоҷикистони маҳбуб нақши созгор хоҳанд гузошт. Рӯзи матбуоти тоҷик аз қабили падидаҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат буда, он бо ибтикори Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1994 инҷониб дар саросари мамлакат ба таври расмӣ ҷашн гирифта мешавад. То замони истиқлолият ҳамагӣ беш аз 100 нашрия дошта бошем, имрӯз ҳудудан ин нашрияҳо ба 600 мерасанд ва фаъол будани онҳо дар фазои иттилоотӣ дар як шароите, ки имрӯз ҷаҳон мезияд, матбуоти мо, фикр мекунанд, журналистони мо аз мавқеи патриотизм, ватандӯстӣ амал менамоянд. Зеро имрӯза ҳадаф, сиёсате, ки аз ҷониби асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш гирифта шудааст, ин ваҳдатсозӣ аст. Ба гумони банда, матбуотчиёни мо, аҳли қалам, умуман ҳар он нафаре, ки дар васоити ахбори омма кор мекунад, дар таблиғи ин сиёсат фаъол мебошад ва маҳз ваҳдату ҳамгироӣ, таблиғу ташвиқи он метавонад, ки пойдории миллати маро барои садсолаҳои дигар таъмин намояд. Сипас дар толори бошукӯҳи Театри опера ва балет бахшида ба 113-солагии Рӯзи матбуоти тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. Ҳамоиши идонаро филми кӯтоҳи ҳуҷҷатӣ оғоз бахшид, ки рушди матбуоти тоҷикро дар давраҳои гуногун, махсусан дар замони соҳибистиқлолӣ, бозгӯӣ мекард. Дар ҳамоиш ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдулло Раҳмонзода иштирок ва суханронӣ намуда, аҳли толор ва дар симои онҳо тамоми кормандони васоити ахбори оммаи кишварро ба муносибати Рӯзи матбуоти тоҷик табрику таҳният гуфт. Зикр шуд, ки матбуоти тоҷик ва дигар воситаҳои ахбори омма инъикосгари таҳаввулоти азими иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими сулҳу ваҳдат, ҳифзи манофеи миллӣ буда, барои сари вақт ба аҳолӣ расонидани ахбори зарурӣ оид ба самтҳои гуногуни хоҷагии халқ ва ҳалли мушкилоти мавҷуда нақши барҷаста ва муассир доранд, зеро инкишофи шуури ҷамъиятиро бе иштироки фаъолонаи онҳо тасаввур кардан ғайриимкон аст. Дар қисмати қадрдониҳо нахуст собиқадорони соҳаи матбуот бо сипоснома ва мукофотпулиҳо сарфароз гардонида шуданд. Бояд гуфт, ки Рӯзи матбуоти тоҷик ба чопи нахустин рӯзномаи тоҷикӣ «Бухорои шариф», ки шумораи аввалинаш 11 марти соли 1912 интишор ёфта, дастраси хонандагон гардида буд, иртибот дорад. Ҳамасола ин санад чун иди касбии кормандони васоити ахбори омма, матбуот ва табъу нашр таҷлил карда мешавад. Дар идомаи ҷамъомади тантанавӣ ба як зумра рӯзноманигорон мукофотҳои соҳавӣ ба монанди Аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, Аълочии матбуоти Тоҷикистон, сипосномаву ифтихорномаҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. Хотиррасон мешавем, ки соли 2012 бахшида ба садсолагии матбуоти тоҷик дар толори ҳамин театр Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки имрӯз беш аз пеш маълум мегардад, ки нақши васоити ахбори омма дар ҳаёти ҷомеаи муосир чӣ гуна бузург аст. Дар ҳақиқат, матбуот ва воситаҳои ахбори омма ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонанд. Ҳамзамон дар ин маросим ҷоизаи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Абуқосим Лоҳутӣ дар бахши матбуот, телевизион ва илм ба чанде аз кормандони воситаҳои ахбори оммаи мамлакат тақдим карда шуд. Имсол ҷоизаи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Воҳид Асрорӣ ба донишҷӯёни риштаҳои рӯзноманигории муассисаҳои олии таълимӣ супорида шуд. Ҳамчунин ташкилкунандагон дар вазъияти тантанавӣ воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриро бо сипосномаҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардониданд. Воқеан, матбуоти тоҷик дар баробари ҳамқадами замона будан, шебу фарози зиёдро убур намудааст. Таъсису ташаккули он осон сурат нагирифта, дар ҳар давра нисбат ба ташаккули он омилҳои зиёде вуҷуд доштааст. Яке аз онҳо ин пеш аз ҳама барои ҳифзи манфиатҳои миллӣ истифода кардан аз матбуот буд. Зиёиёну равшанфикрони гуногун ормонҳои худро аз ин минбар баён дошта, аз мавҷудияту ҳастии миллат садо баланд мекарданд. Матбуот ба ин васила маҳбубият пайдо карда, дидгоҳе ба ҳисоб мерафт, ки ҳақиқатҳои зиёдеро равшану возеҳ менамуд. Дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба Рӯзи матбуоти тоҷик, аҳли санъату ҳунари мамлакат бо суруду таронаҳои дилнишин баромад намуда, табъи ҳозиринро болида гардониданд.